Салом алейкум бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канали мо, ҳама каса иншоалло созеҳ хубен. Ана ин видеои мо барои ҳар як шумо дахал дорад, чи ай Уяли меши, чи ай райони Хуросон меши, ай Кӯйбеш меши, ай дига суно. Короче, шумо абой мезанед, не абоётон мехеза, мисол кӯдако мехезонаш абоёро мекананд, медара исусад. Короче, чанд яс баъди 5-6 моҳ вайрон мешава, безеб мешава. Ана кия усто ҳастаем Уялида номеро шамода додагиян, якне чихи ҳози видеоро то охир тамошо кунед, якне чихи аппарат кати мезанад, краска мекунад, шпаклёвкаро мезанад, краска мекунад, баъд ана мақсад амо лӯбои намуд гулша доштаем якамшон, номерош намида рӯи экрани шумо мегиред, зам мезанед акад, ана гап мезанед, мисол фалон ҷое гуфтад, худаш иншоалло мерад краска када метиҳад шуморо. Ҳамин абои хеле краска катиада, хеле абои коғазӣ намешаваю. Ҳозир видеош ҳамаи худашам краска кадага, абои кадага, да, абои часпондага, наву падабой меган, чӣ меганам хеле кадага. Ҳозир нахтон видеоро тамошо кунед, то охир тамошо кунед, нигах кунед, маъқул шидактонай, ҳатман занг занед, бисёр барои навхонҳо дар кора. Иншоалло ки ба шумо кадоме ки ҳозир шумо тамошо доред, ба шумо ҳамин кор дар кор мешава, ҳамин чизе ки якам дорам ясбур. Гап занед, ҳамин ба нархи арзон мерам, кортона буд када метиҳад. Як бор бинед, ҳам видеоро то охир тамошо кунед.